Мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол омодагии хешро барои бозии марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 бар муқобили яккачини Ҷопон оғоз намуд. Баъд аз танаффуси якмоҳа дигарбора ҳайати яккачини кишвар дар шаҳри Душанбе ба ҳам оварда шуданд. Тафсилот дар гузориш. Варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе макони тамринҳои мунтахаби Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Аз 23 футболбози даъватшуда ба ҳайати мунтахаби кишвар барои бозии муҳим дар марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 бо мунтахаби Ҷопон 22 нафарашон ба тамрин фаро гирифта шуданд, ки ҳамакнун онҳо таҳти роҳбарии сармураббӣ Усмон Тошев тамринҳои дастаҷамъии хешро шурӯъ карданд. Ситоди мураббиёни тими миллӣ аз роҳу восита ва тактикаву услубҳои муосири футбол истифода бурда, футболбозонро барои бозӣ дар пеш истода омода менамоянд. Очень важный матч, но для нас это, вы знаете как, за любую победу дают 3 очка. Разницы нет, с кем мы играем. Поэтому, хотя мы знаем, что играем с очень хорошей сборной, подготовленной, опытной командой, но тем не менее мы будем готовиться. Мы также готовимся по плану. Вот все ребята живы-здоровы. Так что постараемся сыграть хорошо, доставить удовольствие всем нам болельщикам, нашим болельщикам и сыграть успешно, чтобы заработать очки. Травмированных нет, но простывшие есть у нас Шаром. Видимо, после игры вот Ю-19 все-таки эйфория была, они выиграли очень хорошо, обрадовали. Вот он перешел сразу же на тренировку, может быть, немножко простыл, а так все живы-здоровы, все ждем эту игру. Если мы хотим расти, если мы хотим учиться, надо с такими командами, как Япония, например, Австралия, Иран, с ними надо играть на равных, если мы хотим расти. А мы хотим расти, хотим еще раз посмотреть, что у нас получится, как мы вообще на сегодняшний день выглядим. Поэтому мы постараемся. Шогирдони Усмон Тошев дар ин сол бори аввал аст, ки бо чунин рақиби пурқувват, ки дар радабандии ФИФА мақоми 31-умро ишғол мекунад ва дар қораи Осиё бошад, дар зинаи дуюм мавқеъ дорад, рӯбарӯ мешавад. Бо вуҷуди он, мунтахаби мо ҳадаф дорад, то аз тими миллии Ҷопон низ имтиёз ситонад. Тибқи иттилои сармураббӣ, ҳайати футболбозон дар ҳолати хуби бозӣ қарор доранд ва онҳо бояд то шурӯи ин сабқат, ки ҳамакнун рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст, тайёрии ҷиддӣ бинанд. Расо баъд аз як ҳафта дар ҳамин майдони варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дидори мунтахабҳои Тоҷикистону Ҷопон баргузор мешавад. Пӯшида нест, ки тими миллии Ҷопон аз зумраи мунтахабҳои пурқуввати қораи Осиё маҳсуб мешавад. Ҳайати футболи Ҷопонро футболбозоне ташкил медиҳанд, ки дар дастаҳои маъруфи аврупоӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. Бо вуҷуди он ки мунтахаби мо бо чунин як рақиби пурқувват рӯбарӯ мешавад, умедворем, ки тан ба таслим нахоҳад доду барои пирӯзӣ мубориза мебарад. Фаромӯш набояд сохт, ки мову шумо футболбози 12-уми мунтахаб маҳсуб мешавем. Пас биед, ин вазифаамонро сарбаландона иҷро намоем. 15 октябр, соати 17, варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мунтазири шумо аст.